дуруд бинандагони азиз, бахши навбатии Филмофарон аст бо маълумотҳои наву ҷолиб дар бораи ширкату студияҳои Филмофар манзури шумо. Ва ин навбат мо ба шумо дар бораи яке аз ширкатҳои машҳури синамогароӣ ки дар тамоми ҷаҳон онро бо филмҳои беҳтарину ҷаззобаш мешиносанд, ширкати чаҳор бародарон, ширкати синамогароии Уорнер Бразс Pictures маълумот хоҳем дод. онро соли 1923 бародарони дустури синамо Гарри, Алберт, Сэм ва Ҷек Уорнерҳо дар шаҳри он вақтаи Булвер Сансети Голливуд асос гузоштанд. номи ширкат ҳам аз ҳамин ҷо пайдо шуд. Уорнер Бразс, яъне бародарон Уорнер. Бразс калимаи кӯтоҳшудаи англисии Бразерс мебошад. Аз ин ро баъзан номи ширкатро Уорнер Бразерс мегӯянд. Уорнер Бразс яке аз ширкатҳои синамогароии нахустинест ки ҳамчунин бори аввал дар таърихи филмофарӣ ба истеҳсоли филмҳои овоздор машғул гардидааст. соли 1927 нахустин филми мукаммали овоздор бо номи сарояндаи ҷаз ба экран баромад ки дар ҷомеаи он вақтаи Амрико инқилоби наве дар самти ҳунари филмофарӣ ҳисобида мешуд. аммо мутаассифона дар рӯзи нахустнамоиши филми мазкур бародарон бо сабаби марги бародарашон Сэм Уорнер ки сохтани чунин филм маҳз фикр ва кӯшишу талошҳои ӯ буд, шахсан иштирок наварзиданд. дар баробари ин Уорнер Бразс яке аз аввалин ширкатҳои синамогароиест ки ба истеҳсоли филмҳои ранга дар соли 1929 пардохт. нишона ё худ заставкаи Уорнер Бразс аслан аз сипари тиллоии дохилаш ҳарфҳои калони ихтисоршудаи WB ва дар миёна Уорнер Бразс Pictures иборат аст. дар поён навиштаҷоти A Time Warner Company натиҷаи дар соли 1990 якҷояшавии ширкатҳои Time ва Уорнер Бразс мебошад ки ниҳоят номи кӯтоҳи Time Warner-ро гирифт. дар нишонаи аввалини ширкат ҳам ҳамчунон рамзи сипар, вале дохилаш дар қисми боло расми бинои ширкат ва дар қисми поён ҳарфҳои WB ҷойгир буданд. аз сипар поёнтар бошад навиштаҷоти классика экрана, яъне филмҳои олидараҷа пайдо мегардид. дигар сохторҳои графикии нишона бошад вобаста ба пешравии техникаи компютерӣ ва филмҳои хос тағйир меёбад. хушбахтона филмҳои махсуси ширкати Уорнер Бразс хеле зиёданд ки то ба имрӯз соҳиби чандин ҷоизаҳои бо арзиши ҷаҳонӣ гардида, аз ҷониби мухлисон борҳо такроран тамошо шуданд. аз ҷумла филмҳои овозадор ва сербинандатарини Матрица, Властелин колец, Шерлок Холмс, Зан Гурба, Гарри Поттер, Гурӯҳи боадолатон, Мӯъҷизазан, Бетмен, филмҳои тасвирии машҳури Бадди, Багс Банни, Даффи Дак ва якчанд қисматҳои силсилафилми тасвирии Том ва Ҷерри маҳсули кори маҳз ҳамин ширкати филмофарианд. воқеан ҳам Уорнер Бразс аз ҷумлаи он ширкатҳои синамогароиест ки бо як тарзу усули истеҳсоли филм маҳдуд намонда талош меварзад то бинандаи филмҳояшро ҳам аз ҳаёти оддию романтикӣ, ҳам аз зиндагии воқеъбинонаю таърихӣ, ҳам аз корнамоии қаҳрамонҳои тахайюлии DC Comics ва мӯъҷизаҳои дигари филмҳояш бархурдор намояд. соли 2008 Уорнер Бразс ширкати дигари синамогароии New Line Cinema-ро харидорӣ намуда, ҳоло дар якҷоягӣ бо ин ширкат фаъолияти дуҷониба дорад. айни замон бинои ширкат дар шаҳри Лос-Анҷелеси Амрико ҷойгир буда ба яке аз маконҳои сертамошобин ва сайёҳӣ табдил ёфтааст ки онро ҳар сол даҳҳо ҳазор нафар мухлисони ашадии синамо аз ҳар гӯшаи дунё дидан менамоянд.